Салом алайкум, бародарои азиз, ба ҳамаатон ва гуфтанем як секрети нави экрани телефонай. Может, бисёр аз шумо бидонед, мумкин ки бисёртон надонед. Секрет ҳамияй, ки ҳангоми дар экрани телефон ду бор ба дасттон мезанед, мисол, ду бор тез тез мезанед, экрани телефон мебара ва бисёр телефонҳое ҳаст, ки бо ду бор мезанед, гирён мешавад. Ва дар телефонҳои Samsung Galaxy A10 ду бор мезанед, мебара ва ду бор дига занед, гирён намешавад. А40 ба мешавад ва дигаронаш ба фикрам мешавад, дигар телефонда. Ва ҳозир ман нишон медиҳам тарзи амира хомӯш кардан ва гирён карданша. Ай ҳама ба фикрам гирёна. Тарзи хомӯш карданша нишон медиҳам. Медароем настройка, поиск да менависем движение, дви мекунем, худаш мебарояд. Движения и жесты. Медароем движение, жесты, чӣ хеле дидем. Болонгинаша нависагие, ки двойное касание для выключения экрана. Яъне ки ду бор дар экран, ду бор экранро қапидан ва куштани экран телефон. Поёнша нависагиай: движение коснитесь пустой области на главном экране или экран блокировки. Ё дар экрани телефон блокировкарам бошад, ду бор биҷиқӣ, экранаш мебара ва ай қулфҳои каладирам боша, ду бор мезанӣ дар экран ба дастат, яъне ки ба чилик ду бор мезанӣ, хомӯш мешавад. Аз ҳамаи мо гирён кардагиай ва мо метавонем хомӯш кунем. Не ки ай ма гирён буд, ҳамин хеле гирён хубай. Инам корай тарзи секрети навай. Бисёре шумо медонед ё намедонед. Ва лайк, подписаться ҳатман монем, бародари азиз. Як пешравии моай. Раҳмат ба ҳамаатон, ки дастгирӣ мекунед.